салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам ранги ҳарвақта Рамазон. Аз ҳамин канал боди хатар видеонаворо та охирша тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон аст. дӯстони азиз, касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ нестак, обуна шав, мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 151 сомонӣ. дӯстони азиз, рақамҳои ма дар рӯи экрани шумо. мошинҳои фурӯшии худатонро равон кунед дар имо. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёр интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Nexi Daiwa, ки соли бароришаш 1996 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объёмотораш 1.6 литр мебошад. сӯзишвориш бензин газа, коробка передач механика. нархаш 14000 сомонӣ, ки рангаш сафед мебошад. кузаш сидан аст. мошин ҳамаҷо 100% ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, срочно фурӯхта мешавад, боз арзон ҳам мешавад агар харидори конкрет набошед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, дуюм Audi 6 соли бароришаш 2017 мебошад, ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объёмотораш 2.0 литр мебошад, ки сӯзишвори бензина, коробка передач автоматика. нархаш 330000 сомонӣ аст. пробегаш 45000 километр мебошад. рангаш сиёҳ аст. кузаш сидан. мошин ҳамаҷош 100% ягон камбудӣ надорад. ягон ҷои задагӣ пусидагӣ ҳамаҷош радной аст. ҳамаи наворода дорад. мошин фурӯхта мешавад бе номер. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, сеюм Hyundai Sonata соли бароришаш 2012 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объёмотораш 2.4 литр мебошад. сӯзишвориш бензина, коробка передач автоматика. нархаш 109000 сомонӣ аст, ки рангаш сафед аст. кузаш сидан. мошин ҳамаҷош 100% ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. состояниш отличное. американка, старт стоп дорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ва дар канал обуна шуданро фаромӯш насозед. и дар видео лайкро фаромӯш накунед, касоне ки якум бор аст. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. чорум Шкода Rapira соли бароришаш 2019 аст. дар ҳолати нав қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объёмотораш 1.6 литр мебошад, ки сӯзишвори бензина, коробка передач механика. нархаш 105000 сомонӣ аст, ки пробегаш 6000 километр мебошад. рангаш сафед аст. кузаш сидан. мошин ҳамаҷош 100% ягон камбудӣ надорад. навай ҳоли растамошкаш кардагӣ нест. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, панҷум Audi 7 соли бароришаш 2008 мебошад, ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объёмотораш 3.6 литр мебошад. сӯзишвори бензина, коробка передачаш автоматика, ки нархаш 165000 сомонӣ аст. рангаш сафед мебошад. мошин ҳамаҷош 100% американка. Германия соли 2008 овардагии худаш. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ва дар канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед, касоне ки якум бор аст. и дар видео лайкро фаромӯш накунед. и мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. шашум Kia K-Serie соли бароришаш 2011 мебошад, ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объёмотораш 2.7 литр мебошад. сӯзишвори бензина, коробка передач автоматика. нархаш 100000 сомонӣ аст, ки рангаш сиёҳ мебошад. кузаш сидан аст.
ماشین تازه که یگان کمبودی نداره، یگان جای زدگی پوسیدگی هم نداره. پول دارد. اگر خریداری کانکریت نباشد رقمهایشان در روی اکرانی شما میتوانید مراجعت کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. دوستانی عزیز و در کانال ابونه شدن را فراموش نسازید و لایک را فراموش نکنید. ما میگذاریم به دیگر ماشینی فروشی. هفتم ВАЗ 21099 ки соли бароишаш 1997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар хуҷанд. авиомоторш 1.6 литр мебошад. сӯзишвори бензин газа. коробка передачаш механика. нархаш 9500 сомония ки рангаш сиёҳ мебошад. кузаш хачибек. салонаш хеле ки диден красота. ماشین همه جور 100% یگان کمبودی ندارد. یک ساله تخص موتورش میباشد. موتورش اینژکتور 100%. اگر خریداری کانکریت نباشد رقمهایشان در روی اکران شما میتوانید مراجعت کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. دوستانی عزیز هشتم فورد فوکس соли бароишаш 2005 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар клуб. авиомотораш 1.6 литр мебошад ки сӯзишвори бензин газа. коробка передачаш механика. нархаш 25000 сомония ки рангаш зелёни мебошад. кузаш сидан аст. ماشین همه جور 100% یگان کمبودی ندارد. داکمنت خطی کاندیسنرش یگان درد ندارد. دوستانی عزیز اگر خریداری کانکریت نباشد باز چخچق میکنیم گفتگی. رقمهایشان در روی اکران شما میتوانید مراجعت کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. دوستانی عزیز نهم اوپل استراجی در کوزوی یونیورسال قرار دارد. соли бароишаш 1998 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. авиомоторш 1.6 литр мебошад ки сӯзишвори бензин газа. коробка передачаш механика. нархаш 33000 сомония ки рангаш сафед мебошад. ماشین همه جور 100% یگان کمبودی ندارد. اگر خریداری کانکریت نباشد رقمهایشان در روی اکران شما میتوانید مراجعت کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. دوستانی عزیز دهم تویوتا کارولا соли бароишаш 2011 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. авиомоторш 1.8 литр мебошад ки сӯзишвори бензин газа. коробка передачаш автоматика. нархаш 109000 сомония ки рангаш сафед мебошад. кузаш сидан аст. ماشین همه جور 100% یگان جای زدگی پوسیدگی ندارد. امریکانکا мебошад. срочно фурӯхта мешавад. кондисионер дорад. ҳуҷҷатош 1 сола мебошад. гази евро 4 дорад. ҳама ҷоша проверка кунед баъд гиред. агар харидори конкрет набошад рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ёздаҳум Mercedes Benz E-Class соли бароишаш 2002 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. авиомотораш 2 литр мебошад ки сӯзишвориш дизел, коробка передачи автоматика, нархаш 77770 сомония, пробегаш 145000 километр мебошад ки рангаш сиёҳ мебошад, кузаш седан аст. ماشین همه جاش 100% یگان کمبودی نداره، یگان جای زدگی پوسیدگی هم نداره. چه خیلی که میبینید تازه که ساسینش اتلیش نه. ای واگن اگر خریداری کانکریت نباشد رقمهایشان در روی اکران شما میتوانید مراجعت کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. دوستانی عزیز، دوازدهم نکسی دایو соли бароишаш 2013 мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авиомотораш 1.6 литр мебошад, сӯзишвори бензина, коробка передачаш механика, нархаш 35000 сомония ки пробегаш 86000 километр мебошад, рангаш сервисия, кузаш седан мебошад. ماشین همه جاش 100% یگان کمبودی نداره، یگان جای زدگی پوسیدگی هم ندارد. اگر خریداری کانکریت نباشد رقمهایشان در روی اکران شما میتوانید مراجعت کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. دوستانی عزیز، 13
BMW X5 соли барояш 10008 мебошад, ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Авиомотор 4.8 литр мебошад, ки сӯзишвориш бензинаи коробка передачи автоматикаи нархаш 135000 сомонӣ аст. ин ҳама ҷош 100% ягон ҷои задагӣ пусидагӣ ҳам надорад. дӯстони азиз, 4 баллон қатъи дискош пачка дорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар. Сарбаланду хонаобод бошед.